таҳкими заминаҳои техникию имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналии шаҳрӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт пайваста дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад. Баробари ворид шудани автобусҳои нав дар моҳи февралии соли 2022 тамғаи нақлиёти истифодаи умум дар баъзе хатсайрҳои мусофирбарии шаҳрӣ иваз карда шуд. автобусҳои муосири тамғаи Кинглонг аз 12 апрели соли 2022 дар заминаи хатсайри микроавтобусии рақами 15 ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардиданд. ҳамакнун оғоз аз моҳи май автобусҳои истеҳсоли ҷумҳурии халқии Хитой дар хатсайри рақами 28 ба мусофирбарӣ ҷалб гардиданд. тафовути нақлиёти нави мусофирбарӣ дар хатсайри 15 ва 28 дар ғунҷоиш ва дарозии автобусҳо мебошад. автобусҳои тамғаи Кинглонг дар хатсайри 15 бо дарозии 12 метр ва 43 ҷойи нишаст имкон доранд дар як ҳаракат бештар аз 70 мусофирро интиқол бидиҳанд. ҳамин тамғаи автобусҳо дар хатсайри 28 бошад бо дарозии 8 метр, 28 ҷойи нишаст бо дар назардошти курсии ронанда, 3 ҷой барои шахсони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ва 39 нафари озод имкон доранд дар як ҳаракат то 69 нафарро интиқол бидиҳанд. ҷалб кардани автобусҳо ба фаъолияти мусофирбарӣ дар хатсайрҳои микроавтобусии шаҳрӣ ва наздишаҳрӣ ҳам бо мақсади дар як вақт интиқол додани теъдоди бештари сокинон, меҳмонон ва сайёҳони пойтахт амалӣ гардонида мешавад. аз ҷониби дигар бо ин тартиби коргузорӣ мо метавонем истифодаи самаранок ва мақсадноки нақлиёти навро дар шаҳр таъмин намоем. ҳамакнун воситаҳои нақлиёти истифодаи умум дар хатсайри 28 як тамға шуд. Кинглонг автобусҳои нав аз лиҳози суръат, вазни камтар ва кӯтоҳтар будан бартариятҳои зиёд доранд. дохили ин автобус кушоду равшан аст ва анқариб ҳамаи шишаҳояш кушода мешаванд. мавҷудияти кондитсионер ва кушода шудани қариб ҳамаи шишаҳо имкон фароҳам меорад ки дар ҳама ҳолат дохили автобус ҳавои тоза дошта бошад. 7 нишастгоҳи автобус бо назардошти ҳаракат ва имкониятҳои маҳдуди ашхоси калонсол дар қисмати мобайни автобус дар сатҳи нисбатан паст ҷойгузорӣ шудааст. 3 ҷой сирф барои нафарони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ва 4 курсии дигар барои шахсони калонсол. ин тартиб ва муқаррароти истеҳсолот ба мусофирони бемору бемадору калонсол имкон фароҳам меорад ки роҳат вориди автобус шуда ва ҳамин тавр хориҷ шаванд. одатан мо дидаем ки автобусҳо барои ворид шудани шахсони имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ дошта ҳамагӣ як шебраҳа яъне пандус доранд. аммо ин автобуси нави тамғаи Кинглонг ду раҳпая дорад. бо кушода шудани шебраҳа ва кӯмаки нафари дуюм аробачаи маъюбӣ ва ё кӯдакон ба ҷои худ мерасад. аз ин рӯ бештари мусофирон хизматрасонии нақлиёти калонҳаҷмро афзалтар медонанд. якум дуюм бор автобуса мешам аксарияти вақт спринтеро истифода мебурдем ва мерафтем. чӣ хеле хизматрасонӣ ба фикри шумо? нағз автобусҳои нағз кондитсионер салқин гармида автобусҳо кушодтар буд. инашкод бисёр одам мегиранд дигар қадри одам намондааст. борки дар маршруткат занак ба мардак часпидагӣ, мардак ба занак. мо мусофирон бояд ки ҳурмат эҳтироми якдигарро дорем, муомилаи хуб дошта бошем, ба қадри якдигар бурасем. пирон солом медароем, мисол занакои маъюб медароем, ҳурмат эҳтиромша ба ҷо овардан даркор.
автобусҳои нав дар хатсари 28 мусофиронро аз маҳаллаву шаҳракҳои қисмати ғарбии шаҳри Душанбе ба қисмати ҷанубӣ ва ҳамзамон баръакс интиқол медиҳанд. ҳаракати автобусҳо дар хатсари 28 тавассути кӯчаи хиёбони Нусратло Махсум, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Раҳмон Набиев, Абдураҳмони Ҷомӣ, Борбад, Фирдавсӣ ва Ҷанубӣ баром монда шудааст. охири хати сайр маркази ташхиси техникӣ мебошад. мусофирони ин масир мегӯянд равуоб бо автобусҳо бехатару бароҳат аст. хубии автобусҳо дар чист ки мақсад кушод аст ба ҳазур мераҳӣ меоӣ. беҳтар аст автобусҳо. Карта хати бо беҳтар аст. бале, ҳам тез мегӯянд мақсад тоза аст, дарунаш кондитсионероша ҳам кор карда истодааст, салқин аст ҳаво. беҳад хуб аст. хатсари автобусии 28 дар нақшаи ҳаракати худ аз дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе то маркази ташхиси техникӣ зиёдтар аз 45 истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ дорад ва дар аксар истгоҳҳо барои харидорӣ ва пур кардани тавозуни кортҳои нақлиётӣ терминалҳои пардохтӣ ҷойгузорӣ шудааст. пардохти ҳаққи роҳгиро ҳангоми хизматрасонӣ дар автобусҳои хатсари 28 тариқи корти нақлиётӣ баром монда шудааст. шумораи автобусҳо дар хатсари 28 бештар аз 20 адад мебошад. эҳтимол ҳаст ки дар ояндаи наздик бо инобати талаботи мусофирон шумораи автобусҳо зиёд карда шавад. хатсари автобусии 28 ба корхонаи камнарии воҳиди давлатии автобуси 1 тааллуқ дорад. як гардиш дар ин хатсари мусофирбарӣ наздик ба 34 километр аст. вақти як давр 100 дақиқаро ташкил медиҳад. мусофирон мегӯянд хизматрасонии автобусҳо дар тафовут ба мусофирбарии микроавтобусҳо ба маротиб беҳтар аст. дар маршруткаҳо меравӣ, рост меисти, ҷои нишаст нест, ҳозир бошад ҷои нишаст ҳаст. ба ҳазур кушод бар ҳаво ҳама чиз ҳама шароиташ ҳаст. нисбат пешина хеле хубтар шуд. нисбат пешина хеле бештару хубтар шудааст заминавӣ. мисл шумо ҳамчун мусофир бароҳат метавонед аз ҷое ба ҷое равед. бе ягон монеъ метавонем ки аз ҳамин нақлиётҳо истифода барем. ва ҳамзамон мо аз корти нақлиётӣ истифода мебарем. аз имтиёзҳо мо масалан дар маршрутка мо наметавонистем. наметавонистем ки корти нақлиётитам аҳоз метавонем ки бе мамнуият ягон картаи худовонро занем. докҳои майда ҳозир мебинед дар маршрутка иштаган занакҳои калон рост раҳ наметиҳанд. ай автобусда бе мамнуият метавонӣ шинед. бо роҳандозии фаъолияти автобусҳо дар хатсари 28 мусофирон имкон пайдо мекунанд ки аз имтиёзҳои соҳаи нақлиёт бархурдор гарданд. карта доред шумо? корти имтиёзӣ доред? корти роҳигон? мана шумо метавонистед ки дар микроавтобус кортатонро истифода баред? дар маршрутка наметавонистед. автобус шумо кортатонро истифода мебаред, хароҷоти роҳгиротон камтар мешавад. автобусҳои нав дигарашам нағз, шудинашам нағз. автобусҳо барои мусофирон нисбат ба микроавтобусҳо дастрас буда нақлиёти буҷавӣ ба шумор мераванд. мусофирон бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд, фаъолияти автобусҳои нав боиси дастгирӣ аст. маршрутка аста кам газ сол 3 кас да 4 кас бигирад. ҳозир байни зимистонда 4 кас наметавонем инҷа шишта мисол. Сиёша майда аст. бале. ин хеле удобнаду кас ба ҳазур мешине. мешад ки саҳари ҳаст бегоба нест. хеле ом мешад. бале. вақтиш
کتی بیاد البته مردم امید خوشم وقتش بیاد سطح خدمت رسانی خودش بهتر شدن میکنه. خودش به خودش بهتر میشه. فعالیت автобусҳо дар хатсайри рақами 28 аз соати 5 шурӯъ шуда соати 20 ба анҷом мерасад. дар идораи автобусҳо ронандагони бо таҷриба ҷалб гардиданд. автобус албатта беҳтар барои мо маъюбон аз балтар беҳад нав ана сатҳи хизматрасонишам растига аз кадом ҷиҳат масалан як бартарӣ дорад? аз ҷиҳати ҳамин вақти бисёр намегирам тест машгул мусола дар нисбат ба микроавтобусҳо ва тозигиашам на автобусшукӯрам мешунам барои беҳбудии моборин хабари халқ одами оддӣ ба беҳад наста аз ҷиҳати арзонишам аз ҷиҳати нағз хизматрасониш бемалолтар. автобусҳои муосир дар хатсайри 28 бо нишондоди электронии хатсайр таъмин буда дар дохили нақлиёт нархи роҳгирон, номи корхона ва телефони боварии муассисаи давлатии коммуналии душанбеи нақлиёт хадамотрасон дарҷ гардидааст. хатсайри 28 ин ҳамон хатсайр мебошад ки одамон бисёри вақт ба ҳамин хатсайр савор мешаванд ва мисол ба бозори Корвон мераванд ва бозори Саховат мераванд ва аз он ҷо харид мекунанд ва хубтар мешуд ки баъд аз соати 6 бегоҳ баъд аз тамом шудани дарсҳо автобусҳо ҳам мисли рӯзона мегаштанд ҳамин бо хубтар мешуд. пештар ман аз хона соати 11:40 мебаромадам ва вақте мешуд ки то соати 12 интизор мешудам кай автобус меояд ва айни ҳол автобусҳо зуд меоянд. барои мондани ҳаракати автобусҳо дар хатсайри 28 вазъи хизматрасонӣ дар ин масирро беҳтар намудааст. масъулони корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобуси ҳақ иброз доштанд ки роҳандозии автобусҳо дар хатсайри рақами 28 ба хотири беҳтар кардани сатҳи хизматрасонии мусофирбарӣ ба ҳадафи худ наздик аст. ман ки бисёртар аз ҳамин хатсайр истифода мебарам ва баъди соати 6 мо одатан ба хатсайр намеram, аммо ҳангоми рафтан хеле хуб аст, чун ман ки худам шахсан медонам 10 дақиқа пас ё 15 дақиқа пас хатсайри 28 дастрас карда метавонам. ҳамзамон аз хизматрасонӣ ҳам розӣ ҳастам. барои мо имкониятҳои зиёд доранд тавассути кортҳо. корти масалан мо донишҷӯён метавонем бо корти донишҷӯ барои худ каме ҳам бошад масрафамон кам шавад ва ҳозило ҳам ки дар ин хатсайр шумораи зиёд шудааст хеле ҳам хурсандам, чун метавонам бо вақти муайян ба даст ҳозир шавам. автобусҳои хатсайри 28 дар нуқтаи охири ҳаракат дар маркази ташхиси техникӣ ё ба истилоҳ автоцентр мушкил доранд. ин ҷо автобус дар роҳи худ бо душворӣ ҳаракат мекунад. танзимгари ин нуқта ба мо иттилоъ дод ки таксиҳои самти вилояти хатлон истгоҳ ва роҳи автобусҳоро аз субҳ то шом банд карда ин маконро ба таваққуфгоҳ табдил доданд.
дар ин замина ёдрас мекунем ки ҳамлу нақли мусофирон тавассути автобусҳои муосир дар чанд соли охир сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Душанберо ба маратиб беҳтар гардонид. таҳлилу омӯзишҳо ҳам исбот карданд ки бо ҷалб гардидани автобусҳои нав ва бартарӣ додан ба фаъолияти онҳо ҷамъшавии шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи хиёбони асосии шаҳри Душанбе коҳиш ёфт ва ба ин васила бехатарии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин гардид.